маро аз модарам маҳрум карданд. 18 сол дар хонаи модарат сер нашудӣ ки боз ба Не, хонаи сер модар нашудам. модар تو به عاشقونه خوندن منو عادت دادی تو با خوابیات آخر منو خجالت دادی. лайло сатори дар аввал инвалид буд. чӣ хел ба пой хест? тамоми кӯсаву табақро ба сараш майда мекунед? на танҳо шояд ки мизи ки пешаш аст ҳамаам дар сараш майда кунам. шумо зиндагии Садриддинро вайрон кардед. дар ҳақиқат дар бисёр ҷо шунидам ки нақши зани ҳилагарро бозед ки шавҳарашро хар кардааст. дигар ин рақам саволҳоро ба касе ҳам надиҳед. занҳо бештарашон ҳамин ки аз бахт бенасиб шуданд артистка мешаванд. тақдири лайло ҳам чунин аст. ширкати софсавдо дороҳоеро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулӯ, роҳи нафас ва ғайра. инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои софсавдо ба шумо кӯмак мерасонанд. ғайр аз ин агар шумо мушкилоти урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати софсавдо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, ба қувват кардани мардонагӣ, дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво дорад пешниҳод менамояд. барои фарбеҳ ё хароб шудан дороҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо айни муддаоянд. бурда расондан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 3-5 соат. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салому дуруд баҳри шумо тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳрупуро. инак бо фурсати муносиб дида ба дидор расид. бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ. меҳмони нашри навбатии барномаи рӯбарӯ ин навбат Лайло Саторӣ, ҳунарманде ки муддати 3 сол аст рӯи майдони шоу-бизнес ҳунарнамоӣ мекунад. бо садои марғуладораш аллакай дар дилу дидаҳо маъво ёфтааст. ӯ дастпарвари мактаби мусиқӣ ба номи Малика Собирова буда имрӯз маҳорати хеле ҳам бой дорад. биёед тамошобинони азиз дар рафти барнома ошно мегардем аз ҳунар маҳорати Лайло Саторӣ. пеш аз ҳама шуморо ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯям. ҳолатон хуб аст? вақте таб хуш бошад барнома ҷолиб меояд. бале рост. дар хона настроение кас напарон. ташаккур. ман як шахсе ки касе наметавонад настроение манам вайрон кардан. шумо шахси гандами? не, не то чтобы шахси ганда. ман камтар негатива дидам, дарал мекунам ки ҳам хел хурсандӣ шавад. на ин ки зиқӣ. барои ҳамин не асаби худам вайрон мекунам, немемонам ки як кас асаби худашро ва аз манро вайрон. имрӯз фикр мекунам ки ҳамаи ҷавонҳо сарвайрон ба қавле алан дар гапи сахт тез меранҷанд. тавсия медиҳам ки бо шумо пайваст шаванд ва шумо онҳоро тавбат намоед. беҳтарин. барномаро ба Лайло Саторӣ ошно мегардонам. ин конвертҳое ки шумо мебинед пур аз саволу шартҳову дархостҳо ҳастанд. аз миёни саволҳо кадомаш шуморо нороҳат мекунад, ба иззати нафс мерасад, шумо ҳақ доред тариқи анавин зажигалка оташ занед. агар шумо омода бошед, марҳамат якто интихоб кунед. яктоашро шумо мегиред, яктоашро аз байн гирифтед. ба дилам наздик омад. беҳтарин. марҳамат. чаро дар дунёи шоу-бизнес кам ба назар мерасед? умуман бо хонумҳои ситораҳо да рафту омад надоред. чаро? аз сабабе ки шояд мумкин рости гап ман вақти нав сар кардам хонданам, баъд сарпарастам набуд. ман чӣ суруде кардам, чӣ клипе кардам, ин гӯё ки масраф аз кисаи модарам буда. касе дастгир омад? касе дастгир набуд. бале, то ҳоля касе дастгир нест. хай кӯшиш кардам чӣ хел метавонам як суруди нав кунам, як чихел сурудхонӣ аз хурдӣ дар дили ман. ин як мисли хобби мегӯн. может это вот так. я нағз мебинам ҳамин саҳна, санъат. баъд мумкин аз сабаби ҳамин ҳоле ки ягон сарпараст нест, дастгир нест, клип кам, суруд кам, шояд ба хотири ҳамин ки на он қадар ситораҳо шиносам, вале зиёд ситораҳоро мешиносам, рафтуомади худ дорем, мисли дӯстона. хел қавитар мешавед рафта рафта бо мурури вақт. шумо ҳатман ба дунёи шоу-бизнес пайванд мегардед. мо ба саволи худ аллакай посух гирифтем ва ин буд посухи Лайлохон. ман интихоб мекунам ва мебинем дар ин ҷо чӣ савол омадааст. Лайло Саторӣ дар аввал инвалид буд.
чӣ хел ба пой хест дар ҳақиқат шумо аз чӣ беморӣ азият мекашидед не ин гап дурӯғ аст. Ман худо ба шукр аз таваллуд шудагим дасту пом сиҳат саломат. Чашматон бино аст? Бино, бале. дасту панҷа ҳама соз Бале. Ман ҳамин хурдӣ яккам мушкилӣ бо қалб доштам. дил аз сабабе ки тахикардия бисёр дил сахт мезад. баъд аз варзишҳо маро озод карда буданд дар вақти мактаб. имрӯз чӣ саломатӣ имрӯз худо ба шукр нағз. ташаккур беҳтарин посух буд марҳамат интихоб кунед навбати шумо аст ҳамин саволҳои шумо мегирам дастом меларзад. натарсед агар саволҳо нороҳат кунанда бошанд пас оташ мезанед нақш бозед. нақши зани ҳилагарро бозед ки шавҳарашро хар кардааст. метавонед зани лагар зане ки метавонад ки шавҳарашро дар як муддати кӯтоҳ хар гардонад. тасаввур кунед ки ман шавҳари шумо ҳастам ва шумо бо чӣ намуд ҳилаву найранг метавонед ки маро фиреб кунед гарам кунед ва аз чӣ мегӯям харатон аз об гузарад. ҳамин бо забони русӣ мегӯян путь к сердцу мужчины через его желудок. бале як-ду хӯроки бамаза мепазам. рустам ҷон, ман ба хонаи модарам равам ман иҷозат ҳаст ба хонаи модарам равам? не намеравӣ чӣ намеравӣ шумоам набошад дигар ба хонаи модаратон намеравед? хел ҳам хел охир чӣ хел шумо метавонед маро аз модарам маҳрум кардан? 18 сол дар хонаи модарат сер нашудӣ ки боз ба Не, хонаи сер модар нашудам. модар шумо мана то ҳола чанд сол шуд ки ҳамроҳи модаратон ҳастем якҷо? шумо аз модаратон серӣ надоред ку хай биёед ҷудо зиндагӣ кунед. фарқи ману ту дар чӣ аст медонӣ фарқи ману шумо зану шавҳар бо чӣ фарқ дорад инҷа? пас рав хонаи модарат шабрӯз дар тамом он ҷо бӣ. мерам. намехоҳед мерам. мана аз модарам маҳрум накунед. ҳозира занҳо беҳад хавфнок ҳастанд бо андар гап агар баланд гап зинӣ раҳо мекунанду мераванд. ин таҷрибаи зиндагии имрӯза ҷавонҳо аст ва пӯшида нест. интихоб навбати ки аст? аз шумо ташаккур ман аз байн интихоб мекунам ва мебинем дар ин ҷо чӣ омадааст. занҳо бештарашон ҳамин ки аз бахт бенасиб шуданд артистика мешаванд. тақдири лайло ҳам чунин аст? не ман чӣ хел гуфтам санъат аз хурдӣ дар дили ман ҷой аст. сабаби он нест ки ман аз шавҳарам ҷудо шудам баъд санъата қапидам. не ман нағз мебинам ин чиз буд ҳаст ва фикр мекунам мемонам. вақти шавҳар кардед розигӣ буд вақти шавҳар кардам рости гап ман фикри хонданам надоштам. ман мехондам суруд мехондам рақс мекардам танҳо барои шавҳарам. дӯст дошта буд? бале. имрӯз нест? не раҳо карду рафт? не салом алейкамо нағз мондагӣ мо мисли дӯст мондем ки байни якдигар душманӣ накунем ягон гапҳои бад назанем. фарзанд доред? бале. чанд та? якта духтарча. беҳтарин. падараш хабар мегирад? не дубора шавҳар мекунед? иншолло дар насиб бошад чаро не. ман фикр мекунам ки пас аз тамошои ин навор хостгорҳо беҳад зиёд пайдо мешаванд. ташаккури зиёд. интихоби ман? интихоби шумо? ани ман. марҳамат. ба лайло борин занҳо чӣ гуна мардҳо писанд аст? хапак, тундмиҷоз, бақувват. беҳтарин фикр мекунам варианти сеюм. ба ман марде бошад ки аввалаш эҳтироми маро донад. баъд марде бошад ки ман донам ки дар пуштам пушту паноҳ дорам. ҳатман марди ки хиёнат накунад. дар пастиву баландӣ дар барабар бошад. бале чӣ хел ки дар пастиву баландӣ ҳамроҳи ман аст ман ҳам низ бояд ҳамроҳӣ бошам. мард бояд мард бошад. тундмиҷоз? тундмиҷоз хапак не хапак мардак фикр мекунам мисли зан ҳастанд. хапакҳо ба фикри ман тундмиҷоз аз худи бадрафтагӣ. бақувватӣ мардак спортсмен бузбала не бузбала рости гап не спортсмен нитакуш
но اون خیلی مرد бисёр نیست. аҷоиб با حال این خیلی مرد وجود ندارد یعنی не ҳаст чиба нест در зиёд حقیقت مرد باشد. мард бошад барои ҳозир ман зиёд мебинам ноҳурматии мардора нисбати занҳо нисбати духтарҳо бисёр шудааст ба хотири ҳамин ба ҳар мардам бовар карда намешавад مردی پولدار، ماشیندار. пул мошин фикр мекунам ки ин дар зиндагӣ чизи аввалин нест رول نمی‌بازد. бале барое ки меган каму беғам بله. пулдора проблемашам бисёр душманашам зиёд мин зиндагӣ тинҷу ором بله درست است. بهترین پاسخ بود و بیاید من از اینجا یک تا خودکش رو بدم. راست است که پس از پخش برنامه قصه دل که در کانال مهراب پرو به نزدیکی رفته بود یک بار 7 جوان پاسداری شما شده است. фикр мекунам зиёдтар шудам زیادتر. барои даромадам худам рости гап комментариҳоро хондам бисёр навистаги лайло бону рақаматона равон кунед лайло бону адресатона равон кунед چی پاسخ میگوید؟ منبری آزاد است؟ آنها شما را تماشا دارند. дӯстони азиз дӯстони гироми қадр гуфтанӣ ҳастам ки ман бале иншолло дар оянда оиладор шуданиам вале на ҳозир аз сабабе ки ман чӣ хел гуфтам ман фарзанд дорам ман аввал бояд беҳбудии зиндагии фарзанди худро бинам баъд аз он аз худама дар насибам бошад шавҳар мекунам леки айни ҳол ман тайёр нестам پیر باشد یاش باشد از خودتون معده باشد باز این مود شده است. не ман рости гап наметавонам ман аз худам калон бошад 10 сол 15 сол калон бошад تشکر. انتخاب نوبتی ман شما. مرحبا. бо се садо ҳамаро қоил кунед эронӣ тоҷикӣ ва индискӣ аку индискӣ чипад вопросу دوتا دیگهش میتوانید. не индискишам шояд тавонам وقتی که شما مکتبی موسیقی ملکه صابری رو ختم کرده اید پس از عهده‌اش میبرید. иншолло میبینیم و تا چه اندازه شما از عهده این شرط میبرید. یکم شروع میکنیم از эронӣ ایرانی. эронӣ تو به عاشقونه خوندن منو عادت دادی تو با خوابیات آخر منو خجالت دادی چی میگم هر چی بگم از خوبیات کم گفتم بی تو هر شادی و بی تو همه شد غم گفتم احسان بسیار صدای مرغوله‌دار بود. راستی گپ کمی صدام خسته از سببی که من بسیار آب خنک نوشیده بودید نه که به هر حال از عهده شرط برآمدید همگی احسان میگوید. فکر میکنم دوم صدا تاجیکی مرحبا. دختری تاجیک من خاکی قدم هایت شوم حرفی دعایت شوم ناز و ادایت شوم از می عشق داری من هم سفری راحت شوم مجنونی زارت شوم تا ابد یارت شوم نازی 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 میروی به بازی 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 بازی. تشکر. احسان میگویم و شرط آخرین این صدای ایندیسک است و بیاد یک جای میشنویم. یک فیلم هندی با نام بابی بود اگر تماشا کرده باشید میں شاعر تو نہیں مگر لے ہنسی جب سے دیکھا میں نے تجھ کو مجھ کو شاعری آ گئی میں شاعر تو نہیں. تشکر. ما حکمان رو به دستی تماشابین میسپاریم و در کامنتاری حتما نویسید که در کدام صدا بهت بلد بود، صدایش خاص بود، ارزنده بود. این رو تنها شما انتخاب میکنید.
интихоби ман аст. Биёед тамошобинони азиз мебинем дар ин ҷо чӣ савол омадааст. Рақс кунед ки мӯйсафедҳо шуморо тамошо карда ошиқ шаванд. пас аз коргардон хоҳиш мекунем ки як суруд як ҳавои мусиқӣ гузоранд ва шумо рақси зебои ҷаззоб кунед. мӯйсафедҳо аз ҷойгаҳи хоб бедор шаванд, ман рақс карда мафтун шаванд. наметавонед рашки кампиракҳоро бедор созед. пас садои мусиқиро мемонед. коргардон омода аст ва лайлобону шумо тайёрия ҷиддӣ бинед. майлаша ман рақс мекунам дар он ҷиҳате ки шумо ҳамроҳи ман рақс мекунед. ман рақс кунам. ман як ду маротиба рақс карда будам. рости гап занҳо бисёр шуданд ки ба маҳфилҳои мо омада рақс намекунед. хос дар кор. як бор ҳамроҳи ман ҳеҷ кор намекунад. хайр ташаккур. мо пешниҳоди ин касро рад намесозем. хайр аз удаш баромадем рақс мекунем. Тамом. марҳамат. Akıtı biz nara nara dila tarkadi mara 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 may badas kadi mara dünyora didim datı uba joy mer zakhmamun dar aftaku zebi maydı qati maydı zebi dili de bunay maydı tedabari mayvu mori maydı kharduşaki yagunay maydı zebi dili de bunay maydı. دیگه من کردن نمیشود چون شغل دوست داشته من رقص است و نمیتوانم بندک مندک خلاص شوم. ولی یک روز میریم رقص کنیم میبینیم. کجا با؟ یگان جا میریم. گوشم گوید. حتما اونجا برنامه میکنیم. تشکر انتخاب شما است. مرحمت کامویتو کم موندن و میبینم یگان سوال نسوخته ایستادن این تقدیری خوبی لیلا بانو است. چشم رسد بانو سوزد. سوال ها چین جالب هستن. خنده‌تون میگیرد. میشد من سوال. هر دوش رو میسوزونید. هر دوش رو. چی خیلی میشود؟ هم خیلی میشود. دستتون نسوزد؟ نه نمیسوزد. مرحمت. این به عزت نفستون رسید یا اینکه شما رو خندم؟ نه با راستی گپ بسیار سوالی که شاید به عزت نفسم رسید. آتش میزنید. بله. اون چی بود با جز لیلا کسی نمیدوند. حتی در یادی من نیست که در اونجا چی نوشته شده بود. با کمی آتش میرود و این سوال جوابی خود رو هیچ وقت نمییابد. هیچ وقت. دیگر این رقم سوال ها رو با کسی هم ندید. این عیبی من نیست، عیبی کارگردانی من است که چنین سوال ها رو پیشنهاد میسازد. و دو تا دیگر مونده است. یک تاش رو من میگیرم، دیگرش رو شما. اگر با عصبی لیلا ناخون زنند چی پاسخ میرسانید؟ چی در راه است؟ چی در یگان خدا نشان ندهد که با عصبی من یک کس تمامی کوسه و طبق رو به سرش میده میکنید؟ نه تنها شاید که میزی که پیشش است همون در سرش میده کنم. اوه از این کس ترسیدن در کو؟ چنین حالت بود؟ بله. در کجا؟ زیاد این رقم حالت ها میشد برای که چخیل گفتم که اوزوی پسرها بسیار ناحرمتی زن میکنن. از سبب زنان نه، از سبب زنان من عصبی نمیشم. گپ میپرتویند یا که اون نه گپ میپرتویند اگر با گپ پرتویشون جواب ندی بعد دشنام میکنن. دشنام گپای قبیح میزنن بعد لیلا میترکد. تمام. وظریف میشه اونجا. بله. تمامی حق همسایه ها میبیان. نه تنها شاید میگه که از وای طرفی رو هم شنیده بیان برای که خیلی میدونید صدای بلند دارم. بهترین پرس علاقه مرا فرا گرفت و صبر میخوایم با اونهایی که عاشق لیلا هستن. با عصبهاش ناخون نزنید توصیه میدیم. انتخاب اخیر است. پس میکشوید در اونجا چی نوشته شده است با صدای بلند جواب میدید. شما زندگی صدرالدین رو ویران کردید. در حقیقت در بسیار جا شنیدم که گویا بین شما و صدرالدین نجمیدین چی عشق و محبتی بوده است و پس از برنامه شما زندگی او کمی نورم شد. نه این گپ دروغ. من از طرف صنعتکاران یگان کس که عشق ورزی هم نکردم، کردنی هم نیستم. در نقشه نیز نداره؟ بله نیست. این گپ دروغ. صدرالدین من مثل یک صنعتکار، مثل برادر احترام میکنم همقدر. زیاد یگان گپ نیست. این گپ یعنی این اوضاعی که ما عینی ها شنیدیم یگان اساس ندارد؟ نه
надорад. муносибататон чӣ гуна аст? надошт ва надорад. муносибатамон вақте ки дар тоҷикистон будан хамеде маърако салом алейк муносибати хуб доштем. акун асаби ки озева ё дар амрико мо дар инҷа дигар якдигара ки намебинем хеле. саломи худро ба Сададдин расонед марҳамат. салом дӯсти беҳтарин акаи Садреддинҷон, умедворам ки якдигара боз мебинем дар тоҷикистон. тамом ҳама вақт дар паноҳи зиндаву худованд бошанд. саломат бошед. ташаккур. ин буд суҳбати гарму самимии мо бо хонуми бисёр ҳам хушсадо, оне ки бо маҳорати баланди овозхонияш метавонад ҳамаро қоил гардонад. Лайло Сатторӣ буд. ин буд барномаи рӯбарӯ. меҳмони нашри барномаи мо буданд Лайло Бону. дар охир чӣ таманниё доред? чӣ гуфтан мехоҳед? дар охир ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки умри дароз, аввалу саломатӣ, мардҳо, особенно вот хочу обратиться к мужчинам. Уважайте своих женщин, уважайте своих жен, родителей. И женщины в том числе. Ин гапи ман ба занҳоям дахл дорад, барое ки занҳоям мисли мардак шудагӣ камтар хулиганӣ мекунанд. беҳад аз худ рафтан. бале занҳои муҳтарам, шумоям низ мардои худро ҳурмату эҳтиром кунед. мо дар як ватани ободу озод зиндагӣ мекунем. зиндагие ки мо дорем на ҳар кас дорад. Рустамҷон, бале бисёр ҳозир мебинӣ гапҳо ҳар ҷо зиёданд, вале аз мо ободӣ, озодӣ, оромӣ шукр гуфта хуб зиндагӣ кунем. мо низ таманно мекунем ки ҳамавақт мардуми сарбаланди мо хушбахт бошанд, хушрӯзгор бошанд ва ҳеҷ гоҳ каму ғамро набинанд. хайр.